Салому алейкум дӯсто. Имрӯз ман ба шумо як хӯроки кореягӣ бо номи суҷеби ном дорад. Мехостам ба шумо нишон диҳам ва кати шумо якҷоя тайёр кунам. Ба мо чӣ даркорад? Орд 200-300 грамм мешавад. Баъд камакак об, дар дунуш як дона тухму ман уже вайша тайёр кардагӣ намакша дохтагӣ намак даркор мешавад. Дар дуни об тухмаем хетоб дода. Баъд аз он ира ба орд алдараш мекунем. Иншаллоҳ хамир тайёр карда мегирем. Мана дӯстон, хамири мо тайёр шуд. Бо ҳамин намуд иншаллоҳ мо ира мегирем ва холодильник ҷобаҷо мекунем. Мана дӯстон, то хамирмон дар холодильник 1 соат дам гирифтана. Ман ҳозир иёра тайёр карда мондум, барои он ки дар дастам камера кати тайёр кардан қиин мешавад. 2 литр об, ина 2 литр обда не алафи баҳрӣ ташида ном дорад. Ира медозем. Хоб ё китайский пиёз. Китайский пиёз дар меҳргон ба фурӯш ҳастай. Як дона пиёзи худмон. И турпай. Турп чӣ намудай? Мана ин намуд турпай. Ирам як 5 сантиметрша гирифтагӣ. Баъд дар дуруни и моҳичаҳое ки ҳастаку ҳамёра дохтагӣ. Ина моҳича и приправаҳо ҳастай иёра дохта. Баъд гриби ирам дохта. Ирам аввал меҷӯшонем. Баъд 2020 градуста 220 градус мешавад. И вақте ки ҷӯшида где-то 20 минут ҷӯшондан даркор. Барои ира ба мазза шуданош мода даркорай бо соевой соус. Ба соевой соус ако шумо ба қошуқча 1 қошуқ дозем мешавад. Аман ки худам медонам камакак 1 қошуқи ош хӯрдан ошпазӣ. И баъд ҳаста ина рибный соус. Айма ҳамаш корейские, шумо метонен заказ кунен. Аку ҷӯшондан даркор. Камтар пас бо боқимонда маҳсулотҳо кати чӣ хел карданашо нишон медиҳам. Мана дӯстон, хеле ҷӯшида истодааст. Акнун мо дар дурнуш будагӣ инаи маҳсулотҳоро ҳамаша мегирем. ё дига даркор не ба мо, ё просто барои маззааш биромадан буд. Гирифта мепартоем иёра. Накун ба ин об мо картошкае ки нав дар дуруни об дохта будем ҳамора медозем. Кун картошка камтар ҷӯшидан пас баъд дига маҳсулотҳоро медозем. Агар ба шумо маззаи чеснок, чеснока ман аимия сарфка гузаронда мондагим.
агар маззаи чеснок ба шумо даркортар бисёртар даркор боша бошнею маззаш даркор боша ҳозир метавонед чеснокатона дозем. агар ки бигӯен ки не ба ман бош бисёртар маъқулай охирда медозем. як қошиқча градуси ман 600 буд. ман ҳозир ира зиёд мекунам, бо баландтар мемонам, бо буҷуша. мана дӯстон, картошкаи мо мулоимак шуд, хушрӯ пухтак. анакун ба ин мо хамире ки нав кардаем, ҳамон хамира просто таган мегирем, дроз карда тунукак карда, нeinam тунукак медозем. пилтатона ҳарораташ 1400 140 градус бошад. ҳозир ман ира карда шавам, баъд бо шумода нишон медиҳам. мара дӯстон, ина ин намуд мешавад баъд аз хамира дохтан. баъд дигар боқӣ монда чизе ки дорен медозен. яъне ки ман ҳозир кабачок дохтам, сабзе, и наванги пиёзи кабута майдатар реза карда дохтам. рона 15 агар мебинед хамиртон бо хубтар бопаза бугем 20 минут дури дур 20 минут мепазем. баъд аз 20 минут тайёр мешавад. анамитаре хӯрок мешавад. хушрӯбиша бинен. ҳозир баъди тайёр шуданаш бо суратша или видеоша карда мемонам. мана дӯстон, суҷабии мо тайёр ва ҳозир ман аз меҳмонам мепурсам ино тоза карисанд, маззаш чӣ хеле буромадааст. ҳамон теша болеё оттеё 맛있어요. 맛있어요? 감사합니다. 이나 гуфтан бомаза шуда. 타직 재료만 써가지고 이 정도면 훌륭한데? дар тоҷикистон бо маҳсулоти тоҷикистон то ҳамин дараҷае карда бисёр беҳад хубай гуфтанд. раҳмат барои шумо. мехостам ки якта гудок яъне подписатсия кунед ва ҳама вақт видеои моро бинед.